дар шароити иқтисоди бозорӣ тақвияти гардиши савдои хориҷӣ ҷиҳати таъмини бозори истеъмолӣ ва мӯътадил нигоҳ доштани сатҳи таворрум зарурати бештар дорад. шомилшавии ҷумҳурии Тоҷикистон ба Созмони умумии ҷаҳонии савдо имконият фароҳам овард, ки ҳаҷми гардиши савдои хориҷӣ афзоиш ёбад ва номгӯи нави молу маҳсулоти ба бозорҳои ҷаҳонӣ пешниҳодшаванда афзоиш дода шавад. Дилшод Ҳакимзода мавзӯъро шарҳ медиҳад. дар ҷаҳони бо суръат тараққӣ ёбанда низоми гардиши савдои байналмилалӣ дигаргун гардида майдони рақобати озодро миёни молистеҳсолкунандагон ба вуҷуд овардааст. дар ин замина ба хотири ба меъёрдарорӣ дар сатҳи байналмилалӣ созмону ташкилотҳо пайдо гардиданд, ки айни замон шумораашон ба беш аз 300 расидааст. яке аз бонуфузтарини онҳо созмони умумии ҷаҳонии савдо мебошад. хушбахтона аз соли 2013 ин ҷониб ҷумҳурии Тоҷикистон узви комилҳуқуқи созмони умумии ҷаҳонии савдо мебошад, ки ин солҳои охир дар афзоиш додани гардиши савдои хориҷӣ таъсири мусбӣ расонидааст. ин аст ки сол то сол ҳаҷми содироти молу маҳсулот ба хориҷи кишвар меафзояд. афзоиши он метавонад даромади молиявиро ба ширкатҳои содироткунанда тақвият бахшад. мувофиқи маълумот, дар натиҷаи андешидани чораҳои амалӣ соли 2024 гардиши савдо 13.6% афзоиш ёфта, ҳаҷми он ба 65.8 миллиард сомонӣ баробар гардид. баъд аз соли 2013 шомилшавии ҷумҳурии Тоҷикистон ба созмони умумии ҷаҳонии савдо дар ҷумҳурии Тоҷикистон соли 2014 барномаи мутобиқгардонии иқтисодиёти ҷумҳурии Тоҷикистон ба талаботи созмони умумии ҷаҳонии савдо қабул гардид ва дар доираи татбиқи ҳамин барнома дар ҷумҳурии Тоҷикистон беш аз 100 санади меъёрии ҳуқуқӣ ҷиҳати мутобиқгардонии иқтисодиёти ҷумҳурии Тоҷикистон ба талаботҳои созмони умумии ҷаҳонии савдо қабул гардиданд, ки дар натиҷа рушди нишондиҳандаҳои иқтисоди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон афзоиш ёфтанд. бо мақсади шаффоф ва дастрас намудани маълумотҳои расмияти гумрукии воридот, содирот ва транзити молҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон портали савдои Тоҷикистон таъсис дода шудааст ва дар доираи ҳамин портал, яъне дар маҳзани портал беш аз 1500 номгӯи маҳсулот вобаста ба расмияти содиротӣ, воридотӣ ва транзити молҳо маълумот дода шудааст, ки соҳибкорон ва тоҷирон метавонанд аз он васеъ истифода баранд. то охири соли 2024 аз портали мазкур беш аз 140 кишвари дунё истифодабарандагон дидан намуданд, ки дар маҷмӯъ омори ин беш аз 560 000-ро ташкил медиҳад. инчунин соли 2024 вазорати рушди иқтисод ва савдо дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд портали савдои ҷумҳурии Тоҷикистонро навсозӣ карда вобаста ба низоми сабти содироткунандагони Иттиҳоди Аврупо, яъне низоми рекс ва омори савдои наздисарҳадӣ дар портал саҳифаи алоҳида кушоданд, ки истифодабарандагони портали савдои ҷумҳурии Тоҷикистон минбаъд метавонанд аз портали мазкур маълумотро вобаста ба самтҳои мазкур дастрас намоянд. аз дурнамои нишондиҳандаҳои макроиқтисодӣ бармеояд, ки дар солҳои оянда ҳаҷми гардиши савдои хориҷӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо истифода аз имкониятҳои рушд боз ҳам афзоиш дода мешавад. масалан дар соли 2025 бояд ба 8.9 миллиард доллари амрикоӣ баробар гардад. ин нишондиҳанда дар соли 2026 9.2 миллиард доллари амрикоӣ ва дар соли 2027 ҳаҷми он мувофиқан 9.7 миллиард доллари амрикоӣ пешбинӣ шудааст. бояд гуфт, ки рушди соҳибкорӣ тиҷоратӣ дар мамлакат ба афзоиши ҳаҷми гардиши савдои дохиливу хориҷӣ метавонад таъсири мусбӣ расонад. агар ҳаҷми гардиши савдои хориҷии мамлакат дар раддабандии ҷаҳонии савдо ҳарчи бештар боло бардошта шавад, ҳамон андоза иқтисоди миллӣ тараққӣ хоҳад кард. ҳаҷми гардиши савдои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон аз 4.9 миллиарди соли 2013 то ба наздик 9 миллиард доллар дар соли 2024 баробар гардид. дар гардиши савдои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон як қатор молҳое ҳастанд, ки ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамасола аз ҳисоби содирот намудани ин гуна маҳсулот гардиши савдои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистонро афзоиш медиҳад. аз ҷумла молҳое, ки бевосита содирот мегарданд, ин маъданҳо мебошанд, нахи пахта мебошад ва содироти алюминияи аввалия, меваву сабзавот ва ҳамзамон солҳои охир содироти мис ва маҳсулотҳои дигар ба мисли сурма низ афзоиш ёфтааст.
имрӯз кӯшиш бар он равона карда мешавад ки сол то сол ҳаҷми содироти молу маҳсулот зиёд гардад. Аз ин лиҳоз 17 январи соли 2025 президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маҷлиси васеъи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ниҳодҳои дахлдорро вазифадор намуданд ки дар самти коркарди ашёи хоми ватанӣ то маҳсулоти ниҳоӣ дар дохили кишвар тадбирҳои амалӣ андешанд ва истеҳсоли маҳсулоти рақобатнок ва содироти онро афзоиш диҳанд. дар соли 2025 баргузории якчанд чорабиниҳо аз ҷумла форуми байналмилалии содироти бухтарфуд, озмуни ҷумҳуриявии беҳтарин содироткунандаи Тоҷикистон ва ташкил намудани гӯшаҳои алоҳидаи намоишгоҳ фурӯши доимӣ амалкунандаи маҳсулоти ватанӣ дар хориҷи кишвар ба нақша гирифта шудааст, ки барои баромадан ба бозорҳои нави хориҷ ва баланд бардоштани иқтидорҳои содиротии ватанӣ мусоидат менамояд. афзоиши гардиши савдои хориҷии мамлакат дар баробари таъмини рушди иқтисоди миллӣ метавонад дар мӯътадил нигоҳ доштани сатҳи таваррум заминаи мусоид фароҳам оварад. ин моро водор месозад ки дар қатори дигар давлатҳои содироткунандаи молу маҳсулот саҳми арзандаи хешро ҷиҳати рушди иқтисоди миллӣ дар гардиши савдои хориҷӣ гузорем. қобили тазаккур аст ки ҷумҳурии Тоҷикистон имкониятҳои васеъ ҷиҳати афзоиш додани ҳаҷми гардиши савдои хориҷиро дорад. агар соҳибкорон ба таври оқилона ва самаранок истифода баранд, номгӯи нави молу маҳсулоти содироти мамлакат пайдо гардида ҳаҷми гардиши савдои хориҷӣ меафзояд. Дилшод Ҳакимзода, Холмаҳмади Давлат барои барномаи таҳлилии Тоҷикистон.